Тамерлан инҷа вақте пончик гирифтем, а? Пончик хӯрдост. Что ты кушаешь? Бекончик. Бекончик. Не бекончик, пончик. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني. Усталчика рост истода хӯрдосян. Фотимгул. Ай, ай. Чизе хӯрдосед шумо? А чаққонгул дия. Мӯзардак. Ҳа? Банана? Банана. Да. Молодец. Ой, тез-тез недия, якта якта хӯрӣ. Ҷои акошоно гирифтаги, акошон ясли ба рост истода усталчанда акош мехӯрд, ҷои омоно гирифта омада инҷо шишта мегирад, ки ман ҳамҷо мехӯрам гуфта. А, Фотимгул? Тамерлан кати поликлиника омадосем, адика тараф омадем. На Тамерлан давида давида гашта са садик гирифтам. Буромадем, ясли ба чанд нафар садиканда ковид ба касал шудя, накоинам признакош ҳаю гирифта баретону анализ супоритон гуфта. Ина рафтосем қати Тамерлан мерем музе анализоша пурсем, ку чӣ мегуфта бошанд. Ҳозир мегирифта бошанд ё ки навбати дигар маълум нест. Ина ҳозир мерем. Агар супорем, супоридем, насупоридем, бо мебинем. Хеле ина ҳама ҷо чӣ хел сабзи хушрӯ шудагӣ. Мобайни як ҳафтаандам хе ҳама ҷо хушрӯ, баргоям набуд. Хе баланди сабзи хушрӯ шудагӣ ҳозир. Инҷа тарафи поликлиника ба трамвай кати омадем, ки инҷаш парк. Камтар дигар равем, баъд поликлиника. Нам хел гирду тарафҳои мо инҷа бисёриш парк. Чӣ мегӯяд, доранд пеши худаш ба домои кӯна ки ҳаст. Инҷа ҳамаш ҳаст. Инҷа кабутаро. Да. Тамерлан мошам баланд шудаги ранги духтаро. Ҳамқа мегӯм, биё паст кунем, ки розӣ намешавад, ҳамқа метарсад ам мошинка. Ҳозир мерем. Биё якҷоя сайри табиат мекунем. Худаш метарсаду даб мекунад бо, а Тамерлан? Тамерлан, мы куда идем? Что это такое? Птички. Птички, мама. Да. Это может голубь? Птичка. Птичка. Ну и ладно. А птичка что делает? Ходит или летает? Это летать. Летать. Летает? Нам хай. Хотя мино хел карда мегардем. На паркашам хел калон. Дора. Нет, Амирка, мы пойдем. Потом на площадку. Ҳавом қа гарм шудагӣ. На инҷа ба поликлиника. Ҳозир мерем. Хайни абор. Площадка гардад, бо мерем, а, Тамирка? Нам хеле инҷа одам будааст, хай съёмка намекунам. Тамирка, нельзя в песок, нельзя в песок. Не, инҷа Тамерлан бозӣ кароз. Нам хай инҷа площадкаш ҳаст, ин барои площадка калоною. Хай намача калонак шудаги. На инҷа. Агар касое ки инҷа поликлиника омдагӣ бошанд, медонанд. Поликлиникаи рақами 20. Ин пушташ. Пешаш бошад, чӣ мегӯяд, кӯчи калонба. Ин пушташ, инҷа ба камтар парк аст. Мис Тамерлан инҷа фурод мерем. Давай спускайся, идём. На, фурдояд мерем. Вақте пончик гирифтем, а? Пончик хӯрдост. Что ты кушаешь? Бекончик. Бекончик. Не бекончик, пончик. Чишмашам сурх, аллергияш бо сар шудагӣ. Нависондим, иншоаллоҳ, бо аллерголог ба мебарем, аку мебинем, ку лечение мешуда бошад, намешуда бошад амин. Роша кандас. Биниёш маҳкам мешавад. Вақти аллергиянам чашмош. Баъд ҳама ҷоша меканадам хел. Мы катали трамвай, мама. Мы катали трамвай. Да, в трамвае катались. Садика что кушал, Тамирка-то? Я трамвай уехал. Трамвай уехал, мама. Трамвай уехал. Дети ходят на трамвай. Либос пешонишона, Фотимахона, писаракра гита бурам диан, чизои рӯи хона кати. Мо поликлиника омадем, гуфтам ягон чизи пӯшонда бурерди гомга ина. Мардако чизе ки тоғри омад, ҳамо чиза пӯшонда мебурорана кӯчаба. Шими акоша пӯшондияну, ҳами куртачи рӯи хона пӯшакша пӯшонда. Танашанда будаги кати буром диан, патинка нест. Нам хали. Хай кор мардако бумондаги. А, Фатимагул? Фатима. Ина бош ҳарм дошта нигоҳ накарос я. Чӣ Тамерлан бозӣ карос? Поликлиника омадем, мо инҷа камтар гуфтам вай кунем берун ба чағ зада дароем ки вай чӣ мегӯяд? Ҳавоям камтарак вай шуд, офтобо даромад, шамолак шуд. Инҷа анакнун аз кӯча даромадем, сайру гашт кардем, омадем, гуфтам камтар пироги осон тайёр кунам бо қулфинай, бениҳоят бомазза мебиёяд. Рецепташа дар таги видео мемонам, хоҳишманда бошен тайёр кунед, не ки бениҳоят мулоими нағз мебиёяд барои кӯдакҳоам. Ҳозир вақти чӣ мегӯяд, мева ки ҳаст, бароям хостам бо мева тайёр кунам. Бо ҳар намуди мева метавонед тайёр кунед. Ман имрӯз бошад бо қулфинай тайёр кардам. Биёед ҳамроҳӣ кунед, тайёр мешавад мулоим, чӣ мегӯяд, намаки хуб барои хӯрдан, барои меҳмонӣ бурдан, бениҳоят нағз ва бомазза. Ина дӯстон, пироги моям тайёр шуд барои чой нӯшидан. Осон, тез тайёр, дар муддати кӯтоҳ тайёр мешавад бо маҳсулотҳои дастрас. Метавонед шумо ҳам барои чой нӯшидан, барои меҳмонӣ тайёр кунед. Боварӣ мекунам, ки ба шумо ҳам писанд меояд, дӯстони азиз. Ана акнун гуфтанӣ будам, ки лайкҳои худро дариғ надорен, дӯстон. Метавонед поделиться кунед бо дӯстон ё рафиқонро даъват кунед ба канали мо. Фикр мекунам, ки аз ин ягон баҳрае ба худ мегиред. Ина ҳаминҷо дӯстон, влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. Хайр ба ҳар яки шумо хонаи обод, тани сиҳатро таманно дорам.